Муфаттишони Кумитаи амнияти миллӣ таҳқиқи парвандаи ҷиноии Далер Шарифов хабарнигори тоҷикро ба поён расонда, барои ошноӣ ва хулосаи ниҳоӣ ба Додситонии кулл фиристоданд. Далер Шарифов ба барангехтани адовати милливу мазҳабӣ муттаҳам мешавад, ки барои он то 5 соли зиндон ҷазо муқаррар шудааст. Абдураҳмон Шарифов ва Гулгунаsh Озодаева, адвокатаи Далер, рӯзи 30 март ба радиои Озодӣ гуфтанд, муфаттишон Парвандаро рӯзи 27 март ба Додситонӣ фиристоданд ва бар асоси муқаррарот қазия баъди ошноии додситонҳо бо он ва хулосаи додситонӣ барои муҳокима ба додгоҳ фиристода мешавад. Далер Шарифов хабарнигори 32 солаи тоҷикро рӯзи 28 январ дастгир карданд. 2 рӯз баъд аз ин Додситонии кулл бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт, Далер аз соли 2013 то соли 2019 200 матлабу мақолаи нашр кардааст, ки ба қавли Додситонӣ дорои мазмуну муҳтавои экстремистӣ ҳастанд ва ба барангехтани кинаву адовати динӣ мазҳабӣ равона шуданд. худи Далер ва хонаводааш ин иттиҳомотро беасос номида ва гуфтанд, ки ӯ ба ҳайси журналисти мустақил мақолаҳои танқидӣ менавишт, аммо узви созмоне набуд, бо ифротгароён иртибот надошт. Бахтиёр Шарифов, бародари Далер, рӯзи 30 март ба радиои Озодӣ гуфт, рӯзи 27 март баъди дурбинии Далер рафтанд ва ӯ аз шароити нигаҳдориаш шикоят надошт, вале аз ҷузъиёти парвандааш хабар надоранд. Ӯ гуфт, айбномаи мақомот нисбати бародараш беасос мебошад.